аввало саломи худро барои мухлисони ҳамин канал мерасонам. ман соли 2017 бо як духтаре ошиқ шудам. он духтар ҳамсоямон буд ва бо акааш сахт ҷӯра будем ва ман хоҳарашро сахт дӯст доштам ва ҳамин хел мо бо ҳам дигар 1.5 сол гаштем ва рӯзе акааш фаҳмид ки ман ба хоҳараш мегардам ва акааш дар Россия буд ва маро занг зада гуфт ҳамин ба ҷои дӯстиамон ҳаст. ман ба акааш гуфтам ҷура, ман коре накардам ки хоҳари туро шарманда кунам. ман танҳо дӯсташ доштам, хоҳари туро, ва ӯро ба зане мегирам. ва баъд акааш гуфт агар ки гирифтанӣ бошӣ хонагиҳоятонро равон кун. ва ман равон кардам хонагиҳоямонро, лекин хонагиҳои онҳо надоданд ва розӣ нашуданд. ва рӯзе шунидам ки ба духтар хостгорӣ омаданд ва хонагиҳояшон розӣ шуданд ва ӯро ба шавҳар доданд. баъди тӯй карданаш аз байн 1 моҳ гузашт ва боз ишқи дубора ба ман насиб гардид. бо духтари падарам ва холаш чуноне ки мегӯянд ки ишқи дуюм аз якум дидан ширинтар мешавад. мо ҳар рӯз ҳамдигарро медидем, ҳарду орзуи тӯямонро мекардем ва ҳар рӯз ман бо баҳонаи дидани ӯ бо як баҳонаи ба хонаашон мерафтам. шабҳо аз хонаашон ба хонаи худамон дер меомадам ва рӯзе модарам фаҳмид ки ман ба ӯ духтар ошиқ шудам ва модарам ба ман гуфт ман ба хостгории ҳамон духтар меравам. ва модарам ба хостгорӣ рафтанд. аммо модари духтар гуфт ман духтарамро дохил мекунам, ҳоло ба шавҳар наметиям. ва ман соли 2018 26 феврал ба Россия омадам. пас аз 1 соли омаданам духтар ба ман занг зада гуфт маро хонагиҳоямон ба шавҳар медиҳанд. ман ба ӯ мегуфтам каме дигар сабр кун. аммо гуфт ман мунтазир мешавам. аммо хонагиҳоямон мунтазир намешаванд. хулоса ӯро ба шавҳар доданд. ва ҳамон рӯзи тӯяшон ман аз зиққи зиёдро хобам намебурд ва 2 моҳ пас аз тӯяш маро занг зада гуфт ман гуноҳ надорам. модарам розӣ шуд ва ҳар гоҳе хонаашон ояд маро занг зада аҳволпурсӣ мекунад. ва худам бошам 2 сол мешавад ки дар ғарибӣ ҳастам. саргузашти мо ба поён мерасад. мегузарем ба қиссаи нав. дӯстам Ҳабибулло духтари зебоеро дӯст медошт. волидони духтар хостгории падари Ҳабибуллоро дарҳол қабул карда ҷавонро фотиҳа карданд. ҷӯрам он рӯз чунон хурсанд буд ки гӯё болу пар бароварда бошад. дар самои орзуҳои ширин парвоз мекард. барои пули тӯйро кор карданд. Ҳабибулло ба Русия марди корӣ рафт, вале арӯси беандеша бо рашку итоби беҳуда ҷони ӯро дар мулки ғурбат ба лабаш меовард. вай аз он ҷавононе набуд ки бо дӯстдоштааш хиёнат кунад, вале духтар ба гапи ҳар касу нокас бовар накарда ҳар рӯз занг зада бо Ҳабибулло ҷангу ҷанҷол мекардааст ки ту дар он ҷо ягон беваи урус дорӣ. барои ҳамин серкориятро баҳона карда гаштаӣ. билохира духтари падраш дар назди вай шарт монда мегӯяд ки ба ту 1 ҳафта муҳлат бадеҳа баргард, вагарна фотиҳаро бармегардонам. ҷӯрам арӯсашро аз ҷонаш бештар дӯст медошт. аз ҳамин хотир ҳама кору борашро партофта омад, вале хиёнати дӯстдоштаашро бо чашми худаш дида аз оламу одам дилмонда шуд ва худро ба дор овехт. сарнавишти талхи ҷӯрам дили маро ҳам аз ҷинси зан хунук кард. дигар ба ягон духтар бовар надорам. чаро ин қадар бевафоянд хонумҳо?